идомаи китоби дуюм. осиёи миёна дар ҳайати давлати ҳаққуманишинӣ. мувофиқи маълумоти сарчашмаҳо, қисмати муҳими осиёи миёна дар ҳайати давлати ҳаққуманишинӣ қарор гирифта буд. дар навишаҷоти тахти ҷамшед қайд шудааст ки давлати ҳаққуманишинӣ аз сарзамини сакоиҳои паси суғд то куш эфиопия масоҳати бузургро ишғол мекард. бо чунин ақида мумкин аст розӣ шуд ки сакоиҳои паси суғд ҳамон сакоиҳои он сӯи дарёи сир мебошанд, яъне онҳо ки дар ҷараёнгоҳи боло ва қисман миёнаи ин дарёи осиёи миёна зистааст. хоразм, суғд, бохтар, порт аксари вилоятҳое ки сакоиҳои бадуянишин сукунат доштанд, ҳама дар овони нашъунамои давлати ҳаққуманишин ба ҳайати он дохил мешуданд. бохтар то охирин лаҳзаҳои мавҷудияти давлати ҳаққуманишинӣ дар таҳти тасарруфоти он буд муҳимтарин маркази шарқии ин давлат ҳисоб меёфт. нуфузан зиёде аз имкониятҳои фаровони иқтисодию ҳарбии бохтар ва вилоятҳои тобеи он мавқеи ин кишварро дар ҳайати иқтисодӣ ва сиёсии тамоми қисмати шарқии давлати ҳаққуманишин муайян мекард. аҳамияти бохтар дар муборизаҳои сулолавӣ барои тахти шоҳаншоҳӣ низ хеле бузург буд. зоҳиран аъёну ашрофи бохтарӣ сиёсати ҷудоиталабиро ҷорӣ карда, дар айни замон гоҳе тарафи ин ва ё он даъвогари тахтро мегирифтанд ва кӯшиш мекарданд ки дар умури давлат баробарии форсҳо мавқеи роҳбарикунанда дошта бошад. тамоми давлати ҳаққуманишӣ ба вилоятҳои молиётдиҳандаи ҳарбӣ яъне сатрапиҳо тақсим гардида буд ки онҳоро волиҳои сатрапҳо идора мекарданд. чӣ наве ки геродот хабар медиҳад, дар аҳди дорои як соли 522-486 пеш аз милод шумораи ин қабилвилоятҳо ба 20 мерасид. волиҳое ки вобаста ба подшоҳ итоат мекарданд аксаран аз байни форсҳо таъин карда мешуданд. вазифаи волӣ асосан аз ҷамъоварии андоз ва нигоҳдории қушун иборат буд. вай инчунин ҳақ дошт ба ҳамсоягони итоат накардан муносибатӣ намояд ва ба ризогии подшоҳ метавонист ҳатто бар зидди онҳо лашкар кашад. мансаби волӣ бештар меросӣ буд. боҷу хироҷғундорӣ аз муҳимтарин амалҳои дастгоҳи давлатӣ ҳисоб мешуд. мувофиқи ислоҳоти дар соҳаи молиёт ҷорӣ намуда, дорои ҳар як вилоят мебоист андози солонаро ба пул адо кунад. ғайр аз ин ба тариқи молиёти ҷинсӣ яъне маҳсулоти зироатӣ ё ки ҳунармандӣ андоз мепардохтанд. илова бар ҳамаи ин боҷҳои дохилӣ ва андозҳои роҳ низ вуҷуд доштанд. махсусан бо сарбоз таъмин кардани қушунҳои ҳаққуманишин барои аҳолӣ боригаронеро буд. аҳолӣ аз ин қабил андозу хироҷҳои зиёд ба азобу кулфатҳои тоқатшикан дучор мегардиданд. кас барои дидани молиёт аксар вақт замини худро ба судхӯрӣ гарав мегузоштанд ва ё ҳатто фарзандони худро ба ғуломӣ мефурӯхтанд. осиёи миёна ба 4 сатрапӣ тақсим шуда буд. қабилаҳои кӯчманчии сокинони канорҳои баҳри каспий ба қавли геродот ба таркиби сатрипи 11 дохил шуда солона ба маблағи 200 таланти нуқраи бобулӣ хироҷ медоданд. хораз, суғд ва порт сатрапи 16 буда 300 талант андоз мепардохтанд. бохтар сатрапи 12 ба шумор рафта 360 талант андоз медод. ниҳоят сакоиҳои вилояти 15-ро ташкил намуда ба маблағи 250 талант хироҷ медоданд. яке аз воситаҳое ки ҳаққуманишинҳо аз аҳолии осиёи миёна андозҳои иловагӣ мегирифтанд бастани дарғот буд. аҳолӣ аз беобӣ ба танг омада маҷбур мешуданд ки барои кушодани дарғот хироҷи иловагӣ бидиҳанд. геродот дар ин бора менавишт: вақте ки онҳо беоб мемонданд, бо ёли худ ба форс мерафтанд. дар назди дари қасри подшоҳ ҷамъ шуда доду фиғон мебароварданд. подшоҳ аҳволи ин муҳтоҷонро дида амр мекард ки дарғотҳоро кушода обро ба сӯи дашт сар диҳанд. ҳамин ки замин аз об сер шуд, боз дарғотҳоро мебанданд ва бо амри подшоҳ дарғотҳои дигарро барои дигар муҳтоҷон об боз мекунанд. аз рӯи ривоятҳо ба ман маълум аст ки подшоҳ ғайр аз андозҳои муқаррарӣ ба ивази кушодани дарғотҳо пули бисёр меистоданд. муайян кардани ин ҷойи дарғот ки аз рӯи суханони геродот дар дарёи акес воқиф гардида будааст кори хеле душвор аст. бар тибқи ақидаи аксари
муҳаққиқони ин дарғот дар дарёи Теҷен ҳарируд аст, ки аҳёни дарёи мурғоб меноманд. қушунҳои боз ҳам аниқтар муайян гарданд ҳам ба назар мерасед. зоҳиран дар аҳди ҳукмронии ҳаққуманишинҳо иншооти калони обёрӣ дар дасти маъмурони ҳаққуманишин қарор гирифта буданд. вазъияти аҳолии меҳнатӣ дар давраи ҳукмронии ҳаққуманишинҳо фавқулода вазнин буд. қабилаву халқҳои озодахоҳи Осиёи Миёна муттасил ба муқобили ҷавру зулми подшоҳони Форс шӯриш мебардоштанд. ҳанӯз аз нимаи дуюми асри чори пеш аз милод хоразмиҳо давлати мустақили худро таъсис менамуданд. дар ин вақт сакоиҳо ҳам аз тобеияти ҳаққуманишинҳо берун меояд. давлати ҳаққуманишин тазоҳури равшани давлати ҳарбии ашрофии ғуломдорӣ ба шумор мерафт, ки табақаҳои ҳукмрон ва соҳибимтиёз он аз форсҳо ва қисман аз мидҳо иборат буданд, дар маҳалҳо алалхусус дар вилоятҳои аз марказ дури давлати ҳаққуманишин ҳокимияти маъмурони худи яъне осиёи миёнагӣ хело қавӣ буд. инак ҳаққуманишинҳо ва ашрофи маҳалли якҷоя ба аҳолии сатрабҳои Осиёи Миёна зулму ситам мекарданд.